салом дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадед. Марҳамат дӯстони азиз, ин се хонагаҳ ҳаст ки як хонашро танҳо барои занҳо дода мешавад, ба хотире ки дар дигар хонаҳо аллакай занҳо зиндагӣ доранд. Дӯстони азиз, як моҳа зимистон барои як ҳуҷра 8500 рубл мебошад ва дар тобистон бошад 7500 рубл. Дӯстони азиз, барои аниқ кардан ва маълумотро пурра гирифтан ба ҳамин номерҳое ки дар болои экран мебинед 8962 31 31 301 метавонед занг занед. дӯстони азиз, агар аз тарафи мо боз ба шумо ягон кӯмаке лозим шавад, марҳамат ба номерҳои мо занг занед 982 69 555 55. худо аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Агар ба шумо чунин ҳуҷраҳо лозим набошад, пас ин наворо ба дигарҳо фиристонед, то ки дигарҳо аз ин ҳуҷра бохабар шаванд. Ин се ҳуҷрагаҳ аст, як ҳуҷраш холӣ аст ва ду ҳуҷраи дигар пур мебошад. худованд нигаҳбонтон бошад. Лайка фаромӯш накунед.